салом алейкум тамошобинони Ҷумаев ТВ. имрӯз ин видеои мо дар бораи налог дар YouTube меравад. чӣ хеле ки шумо медонед, 9 март ба ҳамаи каналдорони YouTube компанияи Google мактуб равон кард ва дар он ҷо қайд карда шуд ки аз доходи шумо YouTube 24% налог гирифта мешавад ва ба шумо то 1 июн вақт дода мешавад ки шумо дар AdSense налогова информатсиятонро пур кунед. чӣ хеле ки дар экрани худ мебинед, ин ҳамон мактуб аст. ман ҳамаашро хонда баромадам ва роҳи ҳалли налогро ба шумо нишон медиҳам ки YouTube 24%ро аз доходи шумо нагирад. сайти AdSense даромада изменени налоговой информатсии медароем ва дар ин ҷо навистагӣ аст ки шумо пул гирифта наметавонед то ин ки информатсияи налогтона пур накунед. медароем добавить налоговую информацию. баъд як бори дигар ба аккаунти худ медароем пароли каналатонро навишта формаи налогро пур кардана сар мекунем. физическое лицо интихоб карда далеро пахш мекунем. дар ин ҷо боз савол меояд ки шумо гражданини США мебошед ё не. неро интихоб карда далеро пахш мекунед. боз ду саволи дигар ба шумо пешниҳод мегардад. саволи налоговая форма VH-BEN-ро ки дуюм савол мебошад интихоб мекунем ва заполнить налоговую форму VH-BEN-ро пахш мекунем. дар информатсия фамилия, ном ва отчестватонро менависед. дар акнои коммерческое название компанияро намерасем. агар дар давлати Тоҷикистон бошед, Тоҷикистонро интихоб мекунед. медароем ҷои иностранный номер налогоплательщика. ин маънои онро дорад ки иннени худатонро дар ин ҷо бояд нависед. паспорти худро қафояшро мебинед, дар он ҷо РМА навишта шудааст. дар он ҷо рақамҳои лозимаро гирифта дар ҷои иностранный номер налогоплательщика дар ҳамон ҷо ҳамон рақамҳои РМА-ро менависед. баъд далеро пахш мекунед. акнун суроғаи худатонро пурра нависед. страна проживаниеро интихоб мекунед. агар дар Тоҷикистон бошед, Тоҷикистонро. первая строка адреса. дар ин ҷо номи ноҳия, номи кӯча ва номери дом ё ин ки квартираро менависед. дар вторая строка адреса дар он ҷо ягон чи пур намекунем. дар индекс агар дар Тоҷикистон зиндагӣ кунед, почтаи Душанберо менависед 734 30. дар ҷои город шаҳри худатонро интихоб мекунед. ман Душанберо интихоб кардам. баъд почтовый адрес и адрес постоянного проживания совпадает-ро галочка монда далеро пахш мекунем. акнои дигар пайдо мешавад. дар пункти соглашение об избежании двойного налогообложения интихоб кунед. баъд галочкаро монед дар является резидентом страны, с которой у США заключено соглашение об избежании двойного налогообложения. баъд ҷои страна даромада боз давлати худатонро интихоб мекунед. баъд аз он дар специальные налоговые ставки и условия их применения сервиси AdSense-ро интихоб мекунед. дар он ҷо статья пункт 1-ро интихоб мекунед. баъд дар налоговая ставка 0%-ро интихоб мекунед. галочкаҳои поёнбудагиро ҳамашро пахш кунед. кинематограф и телевидение YouTube-ро галочкаро пахш карда дар статья и пункт статьяи 3 пункт 1-ро интихоб мекунем ва дар налоговая ставка даромада 0 понижения ставкаро интихоб мекунед. баъд авторское право в других сферах даромада ҳамин корро такрор бекунед. баъд далеро пахш кунед. мо ҳамашро пур кардем. акнун подтвердид мекунем ки ҳамаи информатсияи воридшудаи мо дуруст аст ва галочкаро монда далеро пахш мекунем.
дигар страница кушода мешавад. дар ин ҷо ҳам фамилия, имя ва отчестватонро менависед. баъд моё имя указано в раздели подписи. дар ин ҷо галочкаро интихоб карда далеро пахш мекунед. дигар страница кушода мешавад. дар раздели отчет о деятельности и оказанные услуги на территории США дар ин ҷо нетро интихоб карда галочкаи подтверждениеро пахш мекунед. агар шумо дар AdSense ягон бор пул гирифтагӣ бошед, ба дигар ҷавоб мегузарем. Я представляю налоговую информацию существующего платежного профиля, который уже использовался для получения платежей. ҳамин ҷавобро интихоб мекунем ва дар поёни ӯ галочкаро монда отправить мекунем информатсияро. ана чӣ хеле ки мебинед AdSense қабул кард ва адобрид кард ҳамаашро. раҳмат барои диққататон. бо канали Ҷумаев ТВ бошед.